салому дуруд ба Мухлисони Барселона ва канали БАР-стратегии. Шаби гузашта дастаи занонаи Барса дар финали Лигаи Чемпионов бар муқобили Лиони Фаронса рақобат намуда мутаассифона бо ҳисоби 3-1 мағлуб шуданд. Голи ягонаи Барселонаро барандаи туби тилло дар байни занон Алексия Путелес ба нишон расонд. Мегузарем ба хабарҳои муҳим. Усмон Дембеле то ҳол пешниҳоди Барселонаро оиди идомаи шартнома қабул накардааст ва акнун масъалаи трансфери ӯро ба ПСЖ Насир Ал-Хелайфи шахсан худаш ба ӯҳда мегирад. Барселона ба Бавария барои трансфери Левандовски 32 миллион евро пешниҳод кард. Бавария бошад 40 миллион евро талаб дорад. Хави гуфтааст ки музокирот оиди трансфери Роберт хеле душвор сурат гирифта истодааст. Рӯзноманигор Жерар Ромеро гуфтааст ки Френки де Йонг аллакай Хайрухушро бо ҳамдастаҳояш ва мухлисонаш шурӯъ кардааст. Ҳарчанд ки Хави дар мусоҳибаи худ гуфт ки мехоҳад Френки де Йонгро дар даста нигоҳ дорад, вале барои рафтани ӯ низ як ишора кард. Имрӯз мо дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Бародар, агар ту мухлиси Барселона бошӣ ва то ҳол дар канал обуна нашуда бошӣ, тезтарак ин хатогии худро ислоҳ кун. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол дар Телеграм ва Инстаграм канали БАР-стратегии обуна нашуданд, шумо низ ин хатогиро ислоҳ намоед, зеро дар он ҷо хабарҳое мебароянд ки дар YouTube канали БАР-стратегии нест. Ссилкаи Телеграм ва Инстаграм канали БАР-стратегии дар описаниеи ин видео. Акнун дар таи сар кулула болишро баланд монда ёнбош кунед. Мо бошад сар мекунем. Дӯстон, имшаб Барселона бозии охирони худро дар мавсими имсола дар Ла Лига бар зидди Виллареал мегузаронад. Ин рақобат дигар ҳеҷ чизро ҳал намекунад, албатта барои дастаи католонӣ. Аммо шумо метавонед барои бозам ҷолибтар гузарондани ин ва дигар рақобатҳои футболӣ аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷо аввақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди БАР-стратегии соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари канории дастаи Барселона Усмон Дембеле то ҳол пешниҳоди Барсаро оиди идомаи шартномааш қабул накардааст. Хотиррасон мекунем ки шартномаи ҳозираи Дембеле то тобистони имсол муҳлат дорад. Молики дастаи ПСЖ Насир Ал-Хелайфи баъди идома додани шартнома бо Килиан Мбаппе масъалаи трансфери Дембелеро ба ПСЖ шахсан худаш бар ӯҳда гирифтааст. طبق خبرهای آخر دمبله از ماه январ این جانب با پسژ قرارداد پیشکی با امضا رسانیده است و ساعت‌های آخر خود ناصر الخلایفی گزارش دمبله رو با پسژ با اگنت موسی سیسوکو محاکمه دارند. آنخل دی ماریا باید پسژ رو ترک نماید و عوض کننده او از دمبله انتخاب کرده است. عجایبی کار در آن است که بعد ادامه شرطنامه‌اش مباپه نه تنها فوتبالباز پسژ بلکه مربی و حتی یکی از اداره کنندگان تمام باشگاه کرده است که چنین صلاحیت رو حتی مسی در خوابش ندیده است. به ҳамоҳангӣ бо Мбаппе ПСЖ ягон трансферро иҷро карда наметавонад ва аз ин бармеояд ки фоизи гузариши Дембеле ба ПСЖ якчанд маротиба афзуда аст, чунки падари ПСЖ Мбаппе бо ҳамватанаш Дембеле дар дастаи мунтахаби Фаронса муносибатҳои олӣ дорад. Гумон мекунам попишории Дембеле ки мехоҳад дар Барселона боқӣ монад аз аввал барои он буд ки ӯро аз бозиҳо маҳрум насозанд, то ки ба президенти ПСЖ Хелайфи исбот кунад ки ба мисли Мбаппе ӯ низ арзандаи миллионҳои евро аст. вақте ки Мбаппе 23 сола Флорентино Перес зирактарин шахсияти футболи муосиро ба осонӣ ҳамчун лоху чумо дар ҷаҳони футбол муаррифӣ кард, ягон кас кафолат дода метавонад ки Дембеле ин корро бо Барселона намекунад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Барселона ба дастаи Бавария оиди трансфери Роберт Левандовски дархост равон карда дар он 32 миллион евро ба мюнхениҳо пешниҳод намудааст. То ҳол ҷониби Бавария ин пешниҳодро қабул ё ин ки рад накарданд, вале тибқи хабарҳои охир аз дохили Бавария онҳо на камтар аз 40 миллион евро мехоҳанд ки аз фурӯши Левандовски фоида ба даст оранд ва ин ҳам танҳо баъди ивазкунандаи Робертро пайдо кардаанд. Хабарҳое ки Бавария намегузорад Левандовски Мюнхенро тарк намояд асос надоранд, чунки бо ин усул онҳо мехоҳанд ҳарчи бештар маблағи фурӯши ҳамлагаро баландтар бардоранд. Сармураббии Барселона Хави оиди Левандовски гуфтааст ки музокирот идома дорад, аммо Роберт як соли дигар бо Бавария шартнома дорад ва гузариши ӯ ба Барса хеле душвор менамояд. Аммо Левандовски яке аз вариантҳои пурқувват кардани Барселона дар мавсими оянда аст.
пешниҳоди Барселона ба бовари 32 миллион евро ва боз 5 миллион еврои дигар мукофотпулӣ дар оянда мебошад, вобаста ба натиҷаҳое ки Левандовски метавонад дар Барселона нишон диҳад. Дар яке аз тамринҳои охирин Левандовски дар утоқи либосивазкунӣ бо телефон суҳбат мекард ва ҳамдастояш шоҳиди он гардиданд ки ӯ номи Барселонаро зиёд ба забон меорад, ҳарчанд ки ӯ бо забони модарии худ суҳбат мекард. То ин дам Левандовски ба ғайр аз Барселона ягон варианти дигарро ҳатто омӯхтан намехост, вале мувофиқи хабарҳои охир, Реал Мадрид баъди муваффақ нашудан дар трансфери Мбаппе барои харидани Левандовски фаъол гардидааст. Ба фикри шумо Левандовски кадом дастаро интихоб мекунад? Барселона ё ин ки Реал Мадрид? рӯзноманигори маъруфи ҷаҳонӣ Жерар Ромеро гуфтааст ки Френки Йонг аз шаҳраки варзишии бошгоҳи Барселона бо либосҳо ва ашёҳои шахсии худ берун баромадааст. мувофиқи гуфтаҳо яке аз кӯдаконе ки Френкиро дар он ҷо интизор буд, футболбоз ба онҳо гуфтааст ки бо Мухлисони ки ҳар рӯз ӯро дар назди бошгоҳ интизор мешуданд мехоҳад хайрухуш намояд ва ба онҳо 5 ҷуфт бутсӣ ва 3 либоси варзишии худро ҳадия кардааст. Сарбробии Барселона хави ба саволи яке аз рӯзноманигорон оиди ояндаи Френки Йонг гуфт ки муовизатгаро яке аз дарандагони футболи ҷаҳонӣ мешуморад ва Френки метавонад як ҷузъи муҳимтарин давру замони Барселона дар оянда гардад, вале ҳамаи чиз аз вазъи иқтисодии Барселона вобаста аст. Ба ҳар ҳол Френки Йонг ба ман писанд аст, гуфтааст хави. хабари паҳн гардидааст ки хави ба хотири хайрухуш кардан бо футболбозоне ки Барселонаро тарк мекунанд онҳоро пинҳонӣ ба хӯроки шом даъват кардааст. Барселона айни замон ба 140 миллион евро дар буҷаи худ ниёз дорад то ки масъалаи трансфери Левандовски ҳал шавад. эҳтимолан на танҳо Френки Йонг балки Мемфис Депай ва Сержино Дест низ Барселонаро тарк мекунанд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ро дастгирӣ намоед. ҳамчунин реклама ба он нафароне ки ба ин доруҳо ниёз доранд. дӯстон, барои шумо як хабари беҳтарин дорем. худиёзир ширкати Азия Маркет дар ҳама доруҳои худ 20% таҳфиф карданд ва акнун шумо имконият доред ки дору барои сафедии пӯсти рӯй ва пӯсти бадан, дору барои фарбе ва харобшавӣ, барои дарди мушакҳо, барои дарди меъдаву гурда, барои риши мӯи сар барорӣ, равғани сиёҳдона, паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муллати ҳамхӯбагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро бо скидкаи 20% харидорӣ кунед. ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед. ҳамчунин шумо ҳама ин доруҳоро аз саҳифаи Азия Маркет дастрас карда метавонед. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описиони ин видео.